дар пайи авҷи пандемияи COVID-19 дар Тоҷикистон нисбати сатҳҳо дорухӯруш барои беасос боло бурдани нархи маводи доруворӣ парвандаҳои маъмуриву ҷиноӣ боз шудааст. Тоҷикистон охири моҳи апрел вуҷуди ин бемориро дар кишвар тасдиқ кард ва дар рӯзҳои аввали мавридҳои сирояти коронавируси нав нархи баъзе аз доруҳо ба таври чашмгир боло рафт. Дар пайи ин болоравиҳо мақомоти масъул даст ба кор шуданд. дар тамоми ширкатҳои воридкунандаи доруворӣ аз ҷониби хеле хадамоти антимонополии Тоҷикистон ниҳоди танзимкунандаи нарх дар бозор хабар дод, ки дар ин давра нархи бархе аз маводи доруворӣ аз ҷумла зидди вирусӣ аз сӯи бархе дорухӯрушон дар кишвар то 10 баробар боло рафт. барои як арбидолети 40 сомон буд ин қадар талабот мешавад. ина ҳеч та гуфта наметавонед. 350 мо расман маълумот дорем ки то 700 сомон харидари ҳастанд. масъулин гуфтанд ҳамчунин мақомоти дигари интизомӣ барои ба танзим даровардани нархи маводи доруворӣ дар дорухонаҳои кишвар даст ба кор шуданд ва ба ширкатҳои воридкунандаи дору огоҳӣ доданд дар ҳолати идомаи вазъ ҷазо хоҳанд гирифт. вобаста ба пешгирии ин беморӣ 270 пешниҳод оварда шудааст, 231 амр ирсол гардидааст аз ҷониби кормандони прокуратура ва нисбати 478 нафар истеҳсолоти интизомӣ, 2190 парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва 130 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. аммо баъзе аз дорухӯрушон гуфтанд инҷо танҳо айби онҳо нест ва шояд сокинон аз он тарсиданд, ки дар ҳолати эълони сирояти вирус дар Тоҷикистон дари тамоми дорухонаву мағозаҳо баста мешавад ва онҳо пешакӣ ҳамаро хариданд, ҳатто бе дорухат. ба қавли онҳо аз тарафи дигар вақте мол камёфт шуд, маълум аст арзиши он гарон мешавад.